не апа розӣ нашуд Норимбой. Қодирқулбой марди гапро намефаҳмидагию ба гапи кас намедаромадагӣ нест. Ӯ як одами худхоҳ, парходҷӯ ва хархашадӯстдор аст. гапи бадро аз нек фарқ намекунад ва ба суханони мо гӯш ҳам намедиҳад. чун бифаҳмад ки духтарашро сари хони мо бурдааст, зуд ба қозихонаи мири Балҷон меравад. дар аризааш сарихонро духтардӯст ташлеҳ медиҳад. он гоҳ корамон ба тамом расво мешавад. хайр ки нафаҳмад чӣ бояд кард, пурсид кампир. намедонам апа, ман ҳам ҳайронам, аммо коре бояд кард ки ин ду ҷавони хушбахт шаванд, на бадбахт. дар акси ҳол хусусан зиндагии Юлдузхон басо душвор мешавад. метарсам ки суханони Сарихон ба ёдаш расиданд, худро ба марг мерасонад. гӯш кун Норимбой, бояд ба сухан оғоз кард кампири Фотима. ҳамон Қодирқулбой наход фоидаашро аз зарараш намефаҳмидагӣ одам бошад. охир ин маслиҳат ба фоидаи вай хоҳад буд. агар вай розӣ нашавад, ҳеҷ кас намедонад ки Сарихон духтарашро дуздидааст. намефаҳмад апа, айбу шармандагиро ҳам намедонад. гуфти худашро мекунад. ҳамин ки аз кирдори Сарихон огоҳ шуд, зуд ба Балҷон мешитобад, арз ба қозӣ мебарад. баъд мебинӣ ки деҳамонро одамони мир печонида мегиранд. Сарихонро духтардӯст, маро падари духтардӯст мебаронанд. даст баста ба Балҷонамон мебаранд. ҳамон дар зиндон кайкхона ё обхона мепартоянд. дар он ҷо пусида нобуд мешавем. ин хел ният накун додарам. Норимбойро сабук мазаммат кард. апаш, ягон роҳ меёбем, бо одамони нек маслиҳат мекунем. наход ягон донишманд ёфт нашавад ки ҳалли дурусти масъаларо нишонамон диҳад. хайр апаҷон, ман рафтам, гуфт Норимбой. дар хона нишаста ягон роҳе меандешам. агар не бегоҳ эшон ва ду-се каси бозаковату сирпаноҳро даъват карда ҳамроҳашон машварат меороям. шумо духтарро тасаллову таскин додан бигиред. нагузоред ки хафаву маҳзун шавад. духтари мардум боз ранҷур нагардад. ба хонааш расидан замон Норимбой алайёри писари аз Сарихон хурдиашро фармуд ки рафта зуд амакашро гирифта биёрад. алайёр дар шитоб буд ки боздошташ бист. ҳамин ки омадед, аз оғил як бараи фарбеҳро бароварда бикушед. гӯшташро майда карда ба модарат медиҳӣ, то хӯрок бипазад. модаратро боз таъкид мекунӣ ки нони гарм ҳам бипазад. бегоҳ меҳмонҳо меоянд. алайёр аз пушти супориши падар шуд. худи бой дар меҳмонхона ду болинро рӯи ҳам монда, ҳатто саллаашро аз сара нагирифта, рӯи кӯпачаи дароз кашид. чашмонашро мепӯшид, то хобаш барад. вале аз ғояти фикру андешаҳои мағшуши бесаронук ҳеҷ хобаш намебурд. меандешид ки аҷаб кори беақлона кард Сарихон. моро ба касе рӯбарӯ андохт ки ғайри ҷангу хархаша ягон гуноҳ дамгариро намедонад. барои қаровулбегиву қозӣ як пура ариза ё як даҳон гап кифоя аст. то аз Балҷон оянду деҳаро зеру забар кунанд ва даст баста бурда ба зиндон партоянд. ҳамин тариқ ғарқи фикрҳои пайдарпаю пурихтилоф соати пиникаш бурд Норимбойро. хоб дид ки марде шамшери бо ғилоф додааш ва гуфташ ки бой бобо, инро бигиред ки ба коратон меояд. бо тарс аз хоб бедор шуд Норимбой, вале хурсанд шуд. аз нихобӣ дидаш дар дилаш зарраи умед пайдо шуд. чунки раҳмати падараш борҳо мегуфт ки дар хоб агар касе шамшер, корд ё камоне диҳад, ин фоли нек аст. ҳарчанд кори мушкил бошад, ҳам ба хубӣ анҷом хоҳад падируфт. бо вуҷуди ин аз фикрҳои беҳисоб Норимбой сараш ғувос мезад. аз хоб хеста дер шуда бошад, ҳам намози пешинро хонд. ҳини фотиҳаи намоз ногаҳон садои суми асп баромад. ба хавотири дари меҳмонхонаро кушод. дид ки Сарихон савори Гули Бодом омадан дорад. вақте аз асп пиёда шуда, аспро дар якамех баста рост меҳмонхона даромад. ба падар салом дод. аз куҷо баргаштӣ? баъди ҷавоби салом пурсид Норимбой. дилам буғз кард, ота, ҷавоб дод Сарихон. Гули Бодомро савор шуда дашту
خامون را یک دور زده برآمدم. اما حقیقتی حال دیگر بود. سریخان اصلا از قشقله رفته بود تا بفهمد بعد غیب زدن رودخان در دهان چی گپ کارهای جریان داشته باشد. در عرفیت دانشمندان میگویند که دزدان یک قاعده دارند: مالی را از جای دزدیده باشند بعد مدتی بازگشته به جای واقعه میروند تا از اوضاع مردم و محل واقف شوند. هنگامی سریخان به اسب سوار شد بدون اختیار سریع اسبش را سوی دهه قشقله بگرداند. حتی از پشت خانه اردوخانه‌شان بگذشت زده تا بفهمد که از حولی قادر قلبو یگان دود و فیغان یا سر و صدای به جای می برآمده باشد، ولی چی خیلی که میگویند حولی قادر قلبو آب زدگی بود، مثل که یگان واقعه رخ نداده و یگان تغییراتی به عمل نآمده باشد. اهل عائله در حولی آزادانه و با چهره‌های گشوده گشتگذار داشتند. این را دیده در دل سریخان امیدی تازه جای گرفت. خود را خیلی سبک حس نمود. همین بگاه در مهمانخانه نارنبای ملا رحیم قلبوی شیمانبای برادر کلان نارنبای جمع آمدند. آنها را صاحبخانه برای مصلحت و مشورت دعوت نموده بود. زود سری مقصد آمدند. نارنبای دوستان و خویشاوند مراجعت به حاضران نمود و دیرباز در یک جا جمع نشده بودیم. راستی گپ یگان سبب هم نبود که مرا گرد هم آورد. اکنون سبب پیدا شد. حاضران از گفته‌های نارنبای بی‌ضابطه شده حتی به ترس آمدند که چه سببی باشد که نارنبای تجدیدا دعوتشان نموده است، زیرا وجاهتی بس جدی به خود گرفته بود. نارنبای در خاندان ما کاری برآمده است. بدون سراسیمگی به گفتارش ادامه داد. نارنبای شاید با مصلحت و مشورت شما مشکلات این کار را حل و فصل نماییم. بای بابا شما کو ذوق‌مند ترین آدمی ده سرور و مصلحتگری موید، گفت مولا عبدالرحمن. چی مشکلاتی بوده است که احتیاجمند به مصلحت ما شده اید؟ برادران و همدیگه‌های گانیم نهایت قدردان و مستوهای گرامی در مهمانخانه یادگار زبید هم نشسته بودند. من خواطری از آن دارم که این مسئله تا قاضی و میرفته میرسد، لیکن هرچی اینجا گفته و شنیده می شود نباید از این خاندان بیرون رود. این مسئله حیاتی خاندان ماست که حتی زبانم به گفتنش نمیگردد. گپ را رودوار به درازا مکش و تلخمون را نکفان. نارنبای یک اندازه قهرآمیز گفتش شیمانبای بگو که چی مسئله جدی است که در حلش تو درمانده ای؟ اول همتان وعده میدید که این سیر را به کسی نمیگوید و به جای نمیبرید. تاکید نارنبای آن را به غیر ما و شما و در و دیواری خانه کسی نمیداند. بای بابا نخوان ما به همین درجه بفهم و فراست باشیم که سیر و اسرار خاندان شما رو بیرون براریم. با یک قدر رنجیده خاطری اظهار نمود. قمبای سریخان که در همین جا حاضر بود خجالتمندانه بیرون برآمد. گپ همین که برادران اکنون با باوری تام آغاز به سخنرانی نمود. نارنبای در توی قادر قلبوی دختر صاحب توی خواهر عروس سریخان مرا دیده عاشق می شود. هر دو با هم و خوری و ملاقات و مصلحت میکنند. دختر به سریخان میگوید که با یک دیدن دلم به تو رفته است، اما مرا پدرم بعد 2 هفته به پسر عمکم دادن است که زشت رو بر بالای این کل است. چشمی دیدن او را ندارم. برایم از آغوش او دیده آغوش خاک بهتر و اولاتر است. گر نسبت من دلی پر محبت و رحم و شفقت داشته باشی از مرگ نجات هم میدهی. سریخان ما هم موافق مصلحتشان خود را مرد گرفته دین شب دختر را پشتی زین اسبش نشانده گرفته آورده است. حالا دختر در خانه فاطمه اپهم همراه دخترانش است، ولی دختری کسی دیگر می بود. پروایی نداشتم. برادران قادر قلبوی را خودتان میدونید، یک آدم جنگجو و عریضه باز است. بفهمد که دخترش را سریخان ما آورده است خود عریضه کرده نزد قاضی برجام میرد. آدمانی میر آمده مرا قین و عذاب میدهند، به زندان میشینانند. همش میلش شرمندگی و بی‌آبرویی را نمیگوید. هیچ کس مرا حمایت کرده نمیتواند. او قادر قلبوی هم
бачаи одам будаагист. баъди итмом нақли Норимбой ва равшан шудани воқеа Инонусхонро ба даст гирифт. Мулло Абдурахмони тоҷик гапу масъалатро мефаҳмидагист. имрӯз паго ба савғо ба деҳаи Қушқала рафта меҳмонаш мешавем. албат мепурсидагист бо кадом мақсад омадед. тамоми яти воқеаро мефаҳмонем. мегӯямаш ки бой бобо кори шудагӣ шуд. оби рехтаро ҷамъ оварда наметавонем. биёед бе ягон овоза ба тӯй оғоз кунем. аз сару по ва аз молу манол ҳар чӣ мефармоед оварда медиҳаматон. касе намефаҳмад ки дар байни деҳаи Қушқалаву Хамитуғ ягон ҳодисае рух дода бошад. танҳо бо ҳамин роҳ на обрӯи шумо меразад на иззат ҳурмати Норимбой беҷо мешавад. ҳама нишастагон маслиҳати мулло маъқул дониста ва Норимбойро таъкид ҳам намуданд ки роҳи дигаре нест. шуморо боре ба собуни Қодир Қулбой ҷома нашустаед. хандаи тамасхуромезад Норимбой мегумарид ки гапу насиҳату маслиҳати моро мефаҳмад, гӯш мекунад. нахоҳад ба ин андоза аблаҳу бефаҳм бошад ки нигаҳдошти иззату обрӯи худро нафаҳмад. ба суҳбат ҳамроҳ гардид. Шаймонбой бародари Норимбой: о мо дар андешаи онем ки касе аз қафои сарихони мо омаданӣ ё ба қавли тоҷикон дум гирифтани духтари Қодир Қулбойро нафаҳмад. о дар он сурат аввал обрӯи Қодир Қулбой мерезад ку. аз ин рӯ маслиҳати мулло Абдураҳмони муҳтарам аълодараҷа ва ба ҳарду тараф манфиатбахш аст. хулос ҳама нишастагон ба чунин қарор омаданд ки ҳарчи бодобод паго ба сару савғо ба ҳавли Қодир Қулбой мераванд ва машварат меоранд. хоҳ обӣ шавад, хоҳ лалмӣ. дар ин миёна танҳо дили Норимбой ба рафтан намекашид, зеро ҳеҷ бовар надошт ки кор ба некӣ меанҷомад. аммо ҳамроҳи хостгорон нарафта ҳам наметавонист. шаби хунук ва ниҳоят шамолӣ шуд. вале чашми рӯз боз шудан баробар шамол аз вазидан боз монд. тумани ғафс талутепа ва кӯҳдарҳоро кӯпҳавор мепӯшонид. ҳатто чашми дурбин ҳам пеши пояшро 2 қадам зиёдтар дида наметавонист. офтоб баромада бошад ҳам чандон таъсир надошт. кас гумон мекард ки ҳанӯз шаб аст. ашхоси ба хонанда маълум баъди адои намози мумдод дар тан ҷомаҳои серпахта аз болои он чагманҳои баосма дар меҳмонхонаи Норимбой гирд омаданд. ноибон ҳам бо дили нохоҳам ба сафар омодагӣ мегирифт. ӯ 2 пояи хурҷинро бо матоъи гаронбаҳо, абрешим, қанду қандалот, пиставу бодом, ғолигу мавис пур карда буд. баробари ба ҳавлиашон ворид шудани шахси ваъдагӣ сари хону алаёр хурҷинро бо азобе болои аспи падарашон бурда монданд. омадагонро Норимбой таклиф намуд ки аввал меҳмонхона даромада як пиёлаги чой бигиранд, баъд ба роҳ бароянд. ин таклифро омадагон ба як овоз рад карданд. гуфтанд ки дар хонаҳояшон наҳорӣ хӯрданд. ба ин минвол роҳи деҳаи Қушқаларо пеш гирифтанд. қаҳрамонони мо дар роҳи суҳбаткунон асп меронданд ҳамсафарон. вале Норимбой пурғаму маҳзун буд. аз ояндаи фоҷиавор аз Қодир Қулбой танҳо умеди баъдӣ дошт. сахт метарсид. меандешид ки Сарихон-паҳлавони писараш аҷаб кори беақлона карда сари худу маро ба ғавғо монда оқибат ба ягон балои бад гирифторамон месозад. лекин ҳамаи инро аз тақдири худо медонист. набошад то тӯи шумқадами Қодир Қулбой Сарихон духтари ӯро кай дида буд. худо онҳоро бо ҳам овард ва ба якдигар ошиқашон сохт. ошиқон табиатан ҳеҷ вақт фикри ояндаи худро намекунанд. дар умрам ба касе бадӣ накардам. боз аз дил мегузарон. Норимбой агар аз дастам омада бошад некӣ кардам. подоши некист гуфтанд бузургон. худо довари ягона аст. ман ҳам танҳо такя ба худо мекунам. ғайри худоёре надорам. саворон ба Қушқала расида пушти дарвозаи Қодир Қулбой лаҷоми аспошонро кашида соҳибхонаро садо додам. Қодир Қулбой дари меҳмонхонаро нимроҳ кушода дид ки Норимбои лақай буду-се савора истодааст. ба китфонаш ҷома гирифта арақчинашро ба сар монда ба сӯи меҳмонони нохоанда шитобид. меҳмонон аз аспашон фаромада ба ҳамдигар салом алейк карданд. аз хона боз 3 ҷавон баромада аспони меҳмононро ҷилавдорӣ намуданд ва ба бурда дар якҳамаи хобу бастанд. Қодир Қулбой меҳмононро ба такрор хайрамақдам гуфт ва ба меҳмонхона таклифашон намуд.
дар оташдони меҳмонхона ҳезум писта чарақ чарақ месӯхт. Аз ин рӯ меҳмонхона гарму бароҳат буд. Чакмани босмои Норимбойро худи Қодирқулбой аз баданаш кашида, бо яке аз меҳоҳои қатор овехт. Чакманҳои меҳмонони дигарро ҳамон ду ҷавон, ки фарзандони бой буданд, дар меҳ овехтанд. Баъди нишастани меҳмонон Қодирқулбой онҳоро бори дигар хушомадед гуфта ва фотиҳа хонда шуд. «Оббо, Норимбой, дар ин ҳавои қаҳратун кадом шамол шуморо ба даргоҳи фақиронаи мо паронд?» гуфт ба забони туркӣ Қодирқулбой. Суҳбати онҳо аз аввал то ба охир бо забони туркӣ ҷараён гирифт, чунки ба ҷуз мулло Абдурахмони тоҷик дигар меҳмонону мизбонон ҳама туркзабон буданд. албатта шамоли дидори шумо, Қодирқулбои муҳтарам, кӯшиши ширингуфторӣ кард Норимбой ва афзуд. Худатон саломат ҳастед? Бои бобо аҳлу байтатон тинҷу осуданд? Худоро шукр, Норимбои азиз бо чеҳраи кушод ҷавоб гардонид Қодирқулбой. Шукри худовандро карда гаштем. Аз кушодӣ ва хушгуфтории Қодирқулбой донаи умед андар дили Норимбой ба сабзидан медаромад. ҳанӯз ҳолпурсӣ поён наёфт. Ҷавон дар дасти як дастархон пур аз нон, дар дасти дигар лалиҳои сафулини қанду қандалот, мағзу мавиз, севмин бо чойники қирмизӣ, маракагию пиёлаҳои гулдор ворид ба меҳмонхона гардиданд. Дастархон густурда ва анвои хӯрданӣ рӯи он гузошта шуд. Қодирқулбой меҳмононро бори дуюм хайрамақдам гуфт. Пиёлаҳои чой ба гардиш даромаданд. Байни соҳибхона ва меҳмонон аз ҳар боб суҳбат мерафт, вале аз ҷониби меҳмонон касе ҷуръат намекард, ки ба Қодирқулбой сабаби омаданашонро фаҳмонад.